Ассалому алейкум бародаро, салом ба тамоми ҳамватанони азиз ва подписчикони канали Автолайф. Он мошиное ки шумо дар комментария нависондагӣ ҳастен, мо ҳамаша сёмка мекунем, ҳама рӯза қисм ба қисм видео карда барои шуморо пешкаш мегардонем ва раҳмат ки бо мо ҳастен ва мо ҳам дар хизмати шумо ҳастем. бародаро, навора то охира тамошо мекунем, албатта ки дастгиёра фаромӯш накунен. саломат бошед, худованд меҳрабон ҳаматона нигаҳбон бошад ва шумо тамошои хуба хоҳон ҳастем. ё дар муҳоҷират аз дарди миёну пову даст, хунукзадагӣ, простатит, сус будани мардонагӣ, асаб ва рехтани мӯи сар ранҷ мекашед? Пас барои сифати хубро ба даст овардан танҳо ба ин рақамҳо тамос гиред ва шумо метавонед дастрас кунед дар куҷое ки набошед. Мерседес C-ка бародарон 99 сол тамошо кунен. Объёми 2.4 гуфти 2.4 қатия сасяни хуби хубаш 4 та балонаш навай. Касои даки маъқул мешавад занг бизанед, якам барои шуморо пурра маълумот метавад. ҳозир як саломшо мегирам. чихолдо ҳамаш навай, коробкаш автомата, автопилот ҳамаш ҳастай. 344,000 пробег дора. Печка кондиционер ҳамаи навортош кор мекуна. Чихолдошам навай. ҳозир яга қафоам мегирамаш. ай бухтун мебинин улача. Чи? Майтафон дорам. Диск узбинестай дискати. Дискати. DVD ҳамаш ҳаст. Ҳамаш ҳаст. Фақат мегиранд ҳаш бензини холия, бензини холи газ айдагӣ нест. Конкретни харидор бошен, ҳолати хуби хуб шавад. 4 та балонаш яхел навай. Я моторшам бигирем, а? Я моторшам бигирем. Я моторшам тамошо кунем бародаро. Нақша ба чанд гуфти рак? 74 бо гавзана. 74,000 бо муомилаам дора. Номро якара мемонам, занг бизанем, қайтон муомилаи хуба мекуна. Ҳам номро тамегӯй. 00 00 55 0 бо 0 не я 0 0 98 94. Хума номро якара мемонам, занг бизанем. Касои даки сечка дар курай, ҳолати хубаш ҳамаи навортош кор мекуна. Сасяни хуби хубаш. 4 та балонаш яхел. ҳуҷҷат таъмировкашам ҳаст. ҳуҷҷат таъмировкашам ҳаст. ҳуҷҷат 60 солаи таъмировкаш ямои ига. Сечка ҳолати хуб шавад. Toyota Corolla бародаро, хубинакта ҳолати хубаш тамошо кунем. Вагони 2007 сола, объем 1.3 механик. Касои дак маъқул мешавад, занг бизанед, бо якам барои шуморо пурра маълумот метавад. 4 та балонаш навай. ҳозир як салоншо мегирам, тамошо кунем. чихолош навай, ҳамаи навортош кор мекуна. коробкаш механика. сасяни хуб шавад. 4 та балонашам нав. балонам нав. Ба нарха чанд мегӯи рака? Нархаш 85,000 бо мобилаам дора. Номро яка 501 78 63 63. Ай бохтон мебинем лача. Corolla
برای شما. حالتی واگنش اونجا گای جامعه گیرمش. Lexus RX 350 бародаро 2800 сола объем севнем қати тамошо кунед. Вагона бензини холӣ. Касоеда ки мақбул мешавад номра акара мемонем занг занин бо барои шуморо пурратар маълумот мета. 4 та балонаш навай оз як салоншам мегирам. Кӯҷни салона чухулош наван даро электропакет амбагреф дора монтирулам ҳаст коробкаш автоматай печка кондиционер ҳамаш кор мекунад лукам дора. Оз як қафо мегирамш. нархира чанд гуфти ака? 155,000 бо муомилаам доранд. ам номро рамон мешава? номро ака 0057 77 51 77. касоеда ки лексус дар кунаи 2008 барои шумо тамошо кунед бо пурратар маълумотам мегиред. خب یک اسراجی دیگه تماشا کنین 2000 ساله объем 1.6 پرستوی قطعی بنزین خولیه ها گاز بنزین اردش هست. روز یک سالونش هم میگیرم تماشا کنین. چخلوش همش نوان коробкаш механика де электропакет газам дора. чорта балоншам навай ба нарша чанд гуфтира? 45,000 бо муомилаам дора. ҳамон номро та мегӯй? 96 11 38 11. хуб ман номро акара мемонам. касоеда ки маъқул мешавад занг занин қатор муомилаам мекунам. Ozji kvakan. Toyota Voxy бародаро тамошо кунед 2008 сол состоянии хуби хубаш 4 та балонаш навай вагонай бензини холӣ оз як салоншам мегирам тамошо кунем. касоеда ки мақбул мешавад занг занин бо якам барои шуморо пурратар маълумот мета. дарош электропакетам коробкаш автоматай ҳамаи навортош кор мекунам. де ҷои нишаст қафоам дора. оз як қафоам мегирамш. ҳамаи навортош кор мекунам. бародаро чухолушам навай нархша 90,000 мегам. нархш 90,000 номра ака
901 52 81 81. Ишам ҳам якай. Ишам сол 2008 шама. Ишам 2008. Ҳамай нару туш ҳаст, неки иш ёш лук дора, иш лук надора. Ишам нархиш 90,000. Оз ишам як салоншам мегирам, тамошо кунем. Даро электропакет. Мультирулам дора, коробкаш автомате. Лук дора. До ҷои нишаст қафудам ҳаст. ишам нархш 90,000. ҳам номро якада занг мизанем, бо барои шуморо пурратар маълумот метавад. ишам ҳамун сола, ишам лук дора. ишам нархш ҳамун 90,000. ишам оз як салоншам мегирам. Дарои электропакетан, автоматай. ишам лук дорам. ишам оз як қафо мегирамш. номро якана 101 52 81 81. ҳар сешами якай кадомиш ки маъқултон мешава. Занг занен якам барои шуморо пурратар маълумот метавад.